Хуб, дуруд, ҳамватанои азизам, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам. Ростӣ, агар ин авора накунам, дар пеши кулли мардум ва дар пеши худам бигем, ки худма як гунаҳгор ворӣ эҳсос мекунам. Барои ҳамо маҷбур ҳастам, ки именно ҳамин навора мегӯем, ки бикунам. Туркнаҷодҳо моро куштанд. Иддао ё даъвоҳои баъзе инсонҳое, ки ба ҳамин тарбия, ба ҳамин ақида онҳоро калон кардагӣ ҳастанд ва инҳо боша имрӯз ҳамин ақида ва ҳамин фаҳмиши худшона ба, бигем, насли ҷавон ва ояндаи ин кишвар ва мардум, халқаш, яъне ин чизҳоро, ин пропагандаҳоро, бигем, ки паҳн мекунанд. Як инсон буд дар ҳамин канали ман, бисёр ҳамин туркнаҷотҳо, ва ман аз нависаҷотш фаҳмида истодам, ки буду. Ва як бародари дигар дар Фейсбук ба ном Тоҷикистони СССР, хулас, СССР, Тоҷикистони СССР, Союзный Социалистический Союз Демократияи Тоҷикистон, унам иддао дорад, ки туркнаҷотҳо, туркнаҷотҳо ва охирон вақтҳо ҳамин пропагандаи туркнаҷот, бигем, ки бисёр баланд рафт ва оқибат омадан, ки ба дашном, яъне ба таҳқир, ба факт, ба асоси, ба далел не, ба дашному ба таҳқир. Баъд аз ӯ ман блок кардам ура, ду се бор огоҳӣ додам, гуфтам: «Камтар эҳтиёт ка, бародарам, ҳамватанам», ки нашид. Баъд блокш кардам, партофтам, ки дигар набинам, дигар нанависам. Ман қалиғам, яъне ки ман забони ман мерава, бигем, ки туркзабонҳода, қалиғ, лақай, қазоқ, қирғиз, ино ҳамашон мераванд туркзабонҳода. Хуб, тоҷик, афғон, эрон, ино форсзабон, мо туркзабонем. Ба иддаои ӯ бародар, ӯ ҳамватан, яъне ки туркҳо, туркнаҷодҳо то имрӯз, бигем, ки киштанда, мекишану мекишану киштанд ва тамоми зиндагии худша, нуқсони ҳаёти худша, хатогиша дар туркзабоно мебинанд. Ва имрӯз омадан, Эмомалиро баровардан, ки Эмомалиам, бигем, ки туркзабон аст. Хуб, боша, падари Эмомалӣ турк будааст ё туркзабон будааст, ё қалиқ будааст, ё лақай будааст, намедонам, ба гуфтаи историко ва ба гуногун гуфтаҳо. Ва он чизе, ки ман маълумот дорам, барои шумо гуфта будам, ки модари аз дигар кас ҳомиладор шидагӣ аст. Ӯ инсоне, ки дар ҳамон минтақаи ҳамон Якатуд будагӣ аст, ҳамонҷода ӯ вақтҳои не озера, баҳри не, ки дорем, геску ина будааст, уҷо ҳамо ҳама гандум будааст. Ҳамо минтақаода раис як золим, бисёр одаморо посылка кардагӣ аст, яъне ки поставить кардагӣ аст. Ком занаки уда маъқул мешидааст, агар қатиш хона рава, шӯй ура туҳмат карда, тирма мекардааст. Ҳамои инсон, мегӯям, падари Эмомалӣ аст, ба гуфтаи историяи қалғо. Баъд аз ӯе ки ҳомиладор мешава, аку давру замон кам таракак бо шарму ҳаёву дар пеши мардуму изову и чизо будагӣ аст. Баъд Шариф Қалиқда маҷбур никоҳ мекунанд, метаҳанд, то ки как будто и бачаи ҳамо аст. Яъне и гап шидагӣ аст, яъне ки и история аст, ҳеҷ ка доказать надорам. Ман ҳам дар и гап доказать надорам, шунавидагӣ ҳастам, гуфтагӣ ҳастанд ва шумо ҳам доказать надорем, ки ӯро отай родной Шариф Қалиқ аст, Шариф Қалиқ гуфтагӣ. Хулас, просто бигем, ки ҳар ка фикри худша мега, аммо ҳеҷ ка доказать надора. Аммо одамое, ки даму давои туркнаҷот дора, аввал бираванд, худошон як бор анализ биспоранд дар ҳамон гигиенашон, ям гапо, дар хуношон шояд, ки бештар хуни туркӣ бирояд дар ӯам. Аз дигар чиз дида. Фарз кардем, отаи Эмомалӣ қалиқ буд, аммо очаш тоҷикай ё ки очашам қалиқ буд. Хуб, яъне драг дорад. Агар ки Эмомалӣ хуб бошаву тоҷика, Эмомалӣ ганда боша, қалиқай. Хуб шаймову гандаша бигирен, қалиқо бигирен, лақайо ҳам хел шида истодааст. Лозим умуман як чизи нодуруст аст. Замон замони Амир Темур ва ғайраҳо, ман историёша дар Фейсбукам поделить кардам. Як бор хишру бибинем, бибироен таърихи Амир Темура. Вақти Амир Темур омад, тамоми ҷора гирифт, замони ҷанг буд, мезадӣ, мегирифтӣ. Ӯ замон ҳамун замон буд. Иҷа проблема дар бобои шумо буд, тоҷико, хафа нашен. Барои чӣ? Барои наҷангидан. Ӯ мардак ҷангид. На танҳо Амир Темур ҷангидагӣ аст, и тараф крестовый поход медидӣ, и тараф русский поход медидӣ. Ҳама ӯ вақтҳо ҳами ҷанг задан, гирифтан буд. Ва омад Амир Темур, ҳам минтақара зад, гирифт. Иҷа проблема дар бобои тай, ки нахестай, наҷангида, ягон ҷора нагирифтай. Пас иҷа проблемаи Амир Темур чи аст? Мардак гирифта. Мардии Амир Темура, мардиша бояд бирен ҳаматон дар ҳамо хоки мазори Амир Темур, на самом деле муча кунен мазорша. Барои чӣ? Барое ки Амири Темур омаданд, баъд ғасб карда гирифтанд, баъд забона нобуд накард, забона рушд дод. Лашкароша гуфт, ки бо забони форсӣ, ки ӯ вақто мисли наёзи англисӣ тараққӣ кардагӣ аст, забони форсӣ яке аз тараққӣ карда забонҳо буда. То ки таърихи агар мо Туркияро нигоҳ кунем, шоҳои Туркия ба форсӣ навиштагӣ ҳастанд, ба забони форсӣ хат равон кардагӣ ҳастанд. Ҳатто ки агар мо ина империяи Руса дар давр замонаш нигоҳ кунем, дар шлемошон форсӣ навиштагӣ буда мусаллатоша. Барои чӣ? Барои он ки ӯ вақто алфавити форсӣ яке аз алфавити рушд карда буд. Амир Темур мактабҳое кушод, ки имрӯз дар Самарқанду Бухоро олигоҳҳои аввалин дараҷа шид. Яъне ки ӯро Амир Темур кушод. Наомад, забонта нобуд накардааст. Ғасб кард, гирифт, замони ҷанг буд, гирифт, бой додагӣ, бобот ҷанг накард. Так что проблема дар бобот, проблема дар Амир Темур нест. Но при этом Амир Темур ӯ чизое ки кард, ӯ забонеро ки рушд дод ва худаш ба ӯ забон омад, гап зад, ҷои гирифтагиша. Так что ӯро бирем благодарить кунед, на ин ки нафрат. Хуб, фарз кардем, Амир Темур зад, гирифт. Имрӯз нафрат ба Амир Темур дорӣ. Араб омад, тура ба килчаву қалама гирифт. Хуб, амо дамое ки нафрат дорем, араб ба килчаву қалама омад, шуморо гирифт. Чанд қа ҷанг кардагӣ аст, наменависен таърихнависо. Чанд қа момотуна ғанимат гирифта бурдагӣ ҳастанд, чанд қа момотуна гарем сохтан, истифода бурдагӣ ҳастанд, боботуна кишта. Он коре ки араб дар ҳаққи шумо кардагӣ аст, дар ҳаққи иҷо кардагӣ аст, Амир Темур аз миллион якша кардагӣ нест. Амир Темур омад, фарҳанг ва маданияти ки доштен, хасша расидагӣ нест, рушд дод. Як бор тариха бигард, бихон. Одаме ки нафрат ба туркнаҷот медорӣ, як бор бихон, як бор история Амир Темура бихон, чӣ коро кард. Баъд аз ӯ баъд бихе гуфти ҳамун гапҳо гап заву чорта нақли фальшиви бобот қатихести хита таърихшинос нагӣ. Таърихи аз ҷаҳон боомӯз, бидро аз дигар ҷо биков, дигар инсоно бибин. Аврупоиё чӣ мегӯянд дар ҳаққи Амир Темур, бибин амрикоиҳо чӣ мегӯянд дар ҳаққи Амир Темур, бибин чиноиҳо чӣ мегӯянд дар ҳаққи Амир Темур, чӣ рушд кард, чӣ кор кард Амир Темур ва династияи Амир Темур баъд аз ӯ чиҳо кардан. Ӯ хастон дар расидагӣ нест. Задан, вақти ҷанг буд, гирифтан буд. Мардак горӣ омад, зад, гирифт, тамом. Проблема проблемаи боботай. Хез гуфти ҳамун гапҳо. ҷелакша гирифт, ҳуй хурд тарафи Покистону ким ки ҷо гирех бирафт, ҷанг накард. Амир Темур ҷанг кард, ҷанговар буд. Мардак ҷанговар буд. Хуб, урус омад гирифт. Урус омад Самарқанду Бухорота ҳавор кард гирифт. Уруса брат мегӯй ку ҳамватанам. Урус это наш брат, наш брат. Имрӯз то имрӯза ҷавонои тоҷика наворо шадиде на? То имрӯза ғуломтон кард, 100 сол мешава урус ғуломат мекунад. Ҳамватанам, 100 сол шид ғуломи русӣ. То резинови булбула дар даҳанотон тиқида съёмка карда истодааст. Русский брат мегӯй ку? Это фақат нафрат ба Амир Темур дорӣ, ки Амир Темур омад гирифт, ҳукмронӣ кард. Ҳамин хел аст. Ту дар ҳукмронии Амири Темур соҳиби чиҳо шидӣ? Соҳиби чиҳо шидӣ? Ва чиҳо сохтанд барои ту? Як бор ҷора бигард ва бин, кадом мактабаву кадом мадрасаҳо сохт барои ту. Яке аз илми форс ки рушд ёфт бо благодаря намо Амири Темур буд, ки ба онҳо мактабҳои сохтагиш, ба онҳо университетҳои сохтагиш, ки имрӯза Оксфорди Амрико замони Амир Темур намо сохтаги мадрасаҳои Бухоро аст, мадрасаҳои Самарқанд аст. Ура ба фармони Амир Темур сохтагӣ ҳастанд, ки ин қадар илми форс рушд карданашда ёрдам додагӣ аст. Уҷода нам муаллимои форс кор кардагӣ ҳастанд, илми форса рушд додагӣ аст. Як бор таърихта дуруст бибинам, ватанам. Пеш аз ҳамун гуфтам ба нақли бобот хестай мора туркзаҷото, мора муғуло, монголо рушдкунӣ на благодаря но муғул монгол намиҷо омадӣ расидӣ. Инаи қадар рушд кардагӣ, инаи қадар илм дар ҳамун замонаш рушд кард. Ку ина ҳози илмат рушд куна? Ҳози ки гунаҳгора? Амир Темур гунаҳгора? Чӣ ба ҳози Сино намеброя, Рудакӣ намеброя, дигар намеброя? Чӣ ба онҳо олимое ки дар вақти Амир Темур дар ӯ мадрасаҳо хондан биромадан, чӣ ба то имрӯза баъди ӯ намеброя? Урус омад ба тура олим бировард дод. Дар вақти Амир Темур бировардагӣ олимота бибин, ситорашиносҳоро бибин, шарқшиносҳоро бибин, дунёшиносҳоро бибин. Китобҳои навиштагиша то имрӯз Амрико ё ки Аврупо истифода мебарад аз илми давраи Амир Темуре ки сохтагӣ мадрасаҳо. Амир Темур гунаҳгора ғасб кард, гирифт. Изо намекашӣ бугӯй ки бобом лаб зад ҳамун давр замонда. Ин калимаро гуфтанда изо мекашӣ ки бобом лаб зад, зидди лашкари Амир Темур наҷангӣ. Чӣ кор кард бобот? Хоб буд. Як тағораро мегирифт, доира месохт, як дутори дига месохт, барои Амир Темурам шеър хондагие. Чӣ кор мекард? Ҳеҷ. Беғарз аз ин дига чизе набуд. Так что родной ӯ бобои худат гунаҳгора. Ҷанг накардан, Амир Темур ҷанговар буд, зад гирифт. Мегӯянд замона ай зурай тамошош ай кур. Ва то имрӯз айна Эмомалӣ дар болои сарат сувор шудагӣ, хар вори тиқимат задагӣ, чучу кардестай, гаштестай. Нах гуфта наметавонӣ, на отат гап мезана, на бобот гап мезана, на амакит гап мезана, на дигар касат. Ҳамат лаб заден шиштен иҷам. О туркнаҷото Эмомалӣ туркнаҷот аст, мора ғасб кард, гирифт. Хай бихе бизагани охи туркнаҷота. Чӣ лаб задай? Чӣ лаб задай тагда? Ҷайби Эмомалӣ нест, айби таст, ту лаб задай. Мора туркнаҷото задан, мора туркнаҷото зиндагӣ кунӣ намемонанд, мора туркнаҷот. Хе биги агани зиндагӣ ку бинем? Мегум ку замони бобои ма раиси колхоз буд, туркнаҷот буд, колхози коммунизм. Бира пирс дар давраи Астана колхоз чӣ буд? Чӣ хел зиндагӣ мекард мардум? Бира бипирс. Баъд аз бобои мара туркнаҷота поставит кардан, тоҷикнаҷот овардан мондан дар ҷош. Пирс баъди як сол чӣ шиду колхоз аҳволаш? Бира пирс. Бародарам, ҳамватанам, туркнаҷот ҳам боша, барои сарзамин хизмат кардагии инсонҳо зиёданд. Ё ки дар бораи Иброҳимбек. Иброҳимбек лашкари ягон ки набуд. Таърихи Иброҳимбека бихон, як бор бибин. Иброҳимбек против амири Бухоро биромадагӣ буд аввалда. Ура чанд қадар сир кардан, ура ӯ чанд қа мегрех мегашт. Як бор ҳамун таъриха бибин ту. Охи ман намедонам ай куҷо ту мегирӣ инами гапҳоро. Як бор история ям одама бибин. Ин лашкари манғуд буд, и кофир буд. Ҳамин чута майра ҳамун ҳам мошин подводит кеса брачка ягон сум парто, ягон сум парто бигирам ки чота нашдеста, траит кадеста. Ремонт қимати бада Эмомалӣ. Парто брачка ҷон 20 000 доллар, 30 000 парто бисёр не. Ягон мошини соз бигирам. Нами зиндагӣ дар мошина надидести, сағира дилат бисӯзад. Чото хеле трогать кадеста. Парто Эмомалӣ аз сита парто ҷон тагардам. Картам да парто. Я мошини соз бигирам, айшоти то на то барам, мара хурди хеле камтар дига мудам те бихӯре. Дар бораи Иброҳимбек. Дар бораи Иброҳимбек намедонад ки Иброҳимбек кӣ буд, чӣ буд ва багем умуман инсон чӣ кор мекард. Лашкари манғуд буд мегӯяд. Э бача, Иброҳимбек барои момаи тир аз пасад кардан ҷон канд, барои бобои тир аз пасад кардан ҷон канд. Ӯ мардак дар урус таслим нашид, имрӯз ту урус брат гуфта гаштестӣ. Ӯ мардак брат гуфтана ба кала гирифтагӣ нест. Охир суханаш дар сари суд мебуранаш, медонай намёз мебаранаш, мепаронанаш. Ва дар намуҷа як бахшиш метавона тақдири ӯро иваз кунад. Як бахшиш метавона тақдири Иброҳимбека иваз кунад. Накишанаш. Биган мебахшӣ, ошибка кардем, хато кардем. Леки афзалтар мурда намедона, бахшиша намепурса ай рӯз. Ту хел мардора гуфти ҳамун гапо, вале мову ту нохунуш шида наметонем. Нохунуш. Ӯ хеле мардора. Сабабаш ки миллаташ лақай буд, ту нафрат дорӣ барои миллаташ. Барои ту ҷон додагӣ инсон, барои бобои ту, барои им ту. Имрӯз фахр мекунӣ мо истиқлол дорем гуфта ку, унаҳо хунав мардак барои истиқлолият барпо кардан ҷангидагӣ буд зидди рӯз ки нагирад. Охир саволш метан, мегӯянд ки охир сухан та бугӯ. Метонист бига мебахшӣ, ман хато кардам, хай мара айраҳ задан, ман нафаҳмидам. Метонист худи зиндагиша иваз кунад, зинда бимонад. Билеса куни уруса, бига пожалуйста прости, ман қатъи ту меистам, бари ту да бо чанд одами дигарро мефурӯшам. Кам одамо буданд ки одаморо фурӯхта хичона зинда монондан дар рус хизматгор шида. Иброҳимбек гуфтагие ки ман медонам қувваи рус ба қувват. Ман медонистам ира. Не ки ман аз ӯе ки куни руса лесида мурданда, ман дар поля мебарам барои дифои ватанам. Ё ки аз оне ки аз рус гирехта мерам дар дигар ҷо, яъне ӯ бобои шумое ки дар Покистони Ҳиндистон гирехта рафтан ку, Намора дар назар доштагиай. Аз оне ки ман мегрезам, аз дасти рус мерам дар дигар ҷо мембирам, аз унда ман дар поляи ҷанг мембирам. Ман медонам қудрати руса. Ба қудрат аст рус. Армияшам ба қувват аст, техникашам ба қувват аст. Ман ҳамаша медонам. Ман медонам зурум намерасӣ. Не ки ман дар нами поля мурдан афзалтар донистагием. Ранги бобои шумо вори то Ҳиндистону Покистона гирехта рафтагӣ нест. Ӯ лақай буд. Барое ки оли чортай дигар хестен бигем хотире ки ӯ мора мангуто, мора туркнаҷото, хезе нагани туркнаҷоторо айдистиш бигирен охе. И чӣ рӯз будааст ки я умр аз ҳамун давраи гуфтиам гапо Қудқудусу ан 1900 гишнагӣ, 1900 ташнагӣ, 1900 бехонаву бедарӣ то имрӯза шуморо монголу туркнаҷот шуморо управлят кунад, не ки давлат номаш Тоҷикистон беста. Агар ки туркнаҷот шуморо управлят кардаиста бошаву имрӯз номи Тоҷикистон ба Тоҷикистон истода боша, пас пою наму туркнаҷотаку бусак ки номи ватан то ҳоле аз байн набурдааст. Имрӯз ҳоле ҳам номи Тоҷикистон истодааст. Ӯ агар туркнаҷото мегирифтанд, барвақт номи ватанта иваз мекарданд. Намемонда уҷа тоҷикӣ гап занӣ. Я бор зиндагита дуруст нигоҳ кӣ, я амр хатогии ҳаётта дар сари кас набин, ҳамватанам. Я амр проблемаи зиндагита ку ай дига кас набин, я бор ай худат бибин, чӣ ба ту нахестӣ, чӣ ба ту иваз накардӣ? Ина ма туркнаҷотам. Чӣ ба ман хестам мубориза бурда истодам зидди ноадолатӣ, ки унаму туркнаҷоти ма боша, агар унаму карда истодааст. Лекин ма бо зидди ҳам туркнаҷот биромадам. Ту киҷода ховӣ? Ту ноид мекунӣ амр дар комментариҳо. Халос, иҷа ноид ки, уҷа ноид ки, дига ҷуда ноид ки. Мора туркнаҷото кардану мора турк. Барои чӣ ту да як савол, барои чӣ аз 1900 ан то имрӯза туркнаҷот управлят карда омадестай и ватана? Чӣ ба имрӯз номи Тоҷикистон ё имрӯз Тоҷикистон истодагӣ аст? Чӣ ба ивазш накарданд? Ё қиин буд ки ҳамун 4 миллион тоҷика бигиранд, номша иваз кунанд, ё 3 миллиона ё 2 миллиона? Замоне ки буд 1 миллионам набудем, 500-600 ҳазор будем. Хай то имрӯза ки нав зиёд шидем. Чӣ ба наму вақт наму номи форсиву тоҷикӣ истод, иваз накард ӯ туркнаҷот? Савол туда, чӣ ба иваз накард? Ина имрӯз бо наму туркнаҷоте ки ман ҳастам дар Тоҷикистон, ман ҳақ надорам миллати худ ман қаллиқ гуфта дар паспортам бинависам. Ту тоҷикнаҷот мара намемонӣ, мара намемонӣ. Оддитарин чиз. Бас кунед нацистира. Полиция ба қизиқ омадеста, қафои мо омадеста, ай дигар тара барои дигар касай намедонам, қаласаи дига дай неки. Всё ба қизиқ омадест. Хуб, марҳамат, оддитарин савол. Чӣ ба имрӯз дар ҳукумат сохтор барои кор кардан? Саволи оддӣ барод ҳамватанам. Чӣ ба барои дар ҳукумат кор кардан бояд ту миллати хита тоҷик бигзаронӣ биёй? Ирам туркнаҷото болои туркнаҷото карда истода. Туркнаҷот боша, и қадар туркнаҷота нобуд мекунад, ҳақ намета дар зиндагӣ кардан. Ман худам кор кардагӣ. Ман барое ки ман кор кунам, барое ки ман вазифа да кор кунам ягон ҷода, бояд бирам миллат ма тоҷик кунам биё. Ай ҷо гирифтен ин чизоро? Агар шуморо болотуна туркнаҷото управлять кардаиста боша, ин қонун аз куҷо аст, ки барое ки як инсон дар як ҷо кор кунад, бояд миллатша тоҷик куна биёяд? Барои ман, ватани азизам, ин натсиститона, ин феҳлое ки дорен, ё ки ин пропагандое ки дар шумо гузарондагӣ ҳастанд, шуморо якба мағуло управлять кардан, якба ё бале, бад замони ҷанг, ҷанг кардан, задан гирифтан, но як чира фуромӯш накард: тира маданияттам гум накардан, фарҳангтам гум накардан, забонтам гум накардан, гирифтан рушд додагия. Принсипи Амир Темур ё Темурланг, дигар инсонҳоро принсипаш гум кардани забон набуд ва дар ягон ҷо забони ягон каса, фарҳанг, маданиятча гум кардагӣ нест. Амир Темур дунёра гирифтагӣ аст, не ки хона надошт, қаср надошт, ту ягон ҷода қаср намесохт, хона надошт, юртада зиндагӣ мекард, юрта мекард, зиндагӣ мекард, дунёра гирифтагӣ буд. Дар ягон банк манк счёт надошт Амир Темур, ягон миллиардо нагирифтааст, ягон ҷода тилло хазина кардагӣ нест Амир Темур. Унав буд туркнаҷот, адолати туркнаҷот буд. Хай, болои ҷангай омад, хай зад, ҷанг шид, киш, чанд кас мурд, гирифт. Пас бихе арабам бугу, агани арабо мора гирифтан, чанд сол арабо управлять тон кардан, ҳамурам дар калаи чиё заданien, чанд сол арабо управлять кардан, чанд қамо мотона ғанимат гирифтан рафтан, чанд қамо мотона гарем сохтан дар инҷа. Намебироен, намеген агани чизора. Бубироен, гап занен охиша. Ё фақат урус гирифт, гап намезани уруса, не, фақат ҳамин турк гирифтагиш дар ҳамун калатон мондагӣ, дигароша фуромӯш кардагӣ. Тои дараҷа натсисти, тои дараҷа бигем ки пасти бад нашен, наре, якамта чор тарафтона нигоҳ кунед. Пеш аз ҳамун як яъне ки ҳамун проблемае ки ин кишваре ки мо дорем, проблемаи аслиш беғайратии наслҳода аст. Дар Амир Темур, дар араб, дар урус ин чиз нест проблема. Проблемаи аслӣ беғайратии нами миллат аст. Ки агар ин миллат, бобо калонотон агар мехестанд, противостоять мекарданд, мезаданд, мекарданд, фурӯхтен охи якдигаритона. Дар Амир Темурам фурӯхтагена якдигаритона, дар урусам фурӯхтаген якдигаритона, дар арабоам фурӯхтаген якдигаритона. Шумо худотон худотона фурӯхтаген барои мансаб. Инами рӯз доказать аст ба Эмомалира худотон фурӯхта истоден. Ки шуморо фурӯхтааст, ҳамватанам, бихе бугӯ, ки тира фурӯхт? Ози хитон хитона кишта истоден. Хайна я Эмомалӣ бигем қалақ, ина майли, ё як ина Ятимов лақай, ина Саймумин лақай, ина Рамазон Раҳимзодаш лақай, майли, биё, қабул. Хоб, се кас, чор кас боқӣ монда, ин қадар амният кор мекардаги ҳама лақаяй, ҳама қалғай дига. Нахрин тогда фармон и лақай қалға шумо бардоштестен и амниятат. Савол, намехезен тогда биқапенаш, биқаб Эмомалира, биқаб қалғи Эмомалира, биқаб лақай Саймумина, бихе биқаб, занҷираш биза. И қадар и гирду атроф дига ҳама лақая, иқа тирмо кор мекардаги, иқа мелисо, ё ҳама лақай қалған дига. Як бор ақлта кор фармон пешаями ки гапа гуфтан. Як бор гуфтен, ду бор гуфтен, се бор ҳам комментарияда Гуфтам, бародари азизам, миллатпарастӣ наки, проблемаи гузаштагӣ бобо гузаштагӣ байни худошон аст. Имрӯзаш имрӯзам хест аст Эмомалӣ лақаи қалиғи фалончи. Оча Эмомалӣ ки ём лақаи очаш. Хай ки яла қалиғ омадааст, гуфти ҳам гапоя кайф кардааст. Инам Эмомалӣ таваллуд шидааст. Чӣ кор кард? Майли, агар ба гапи шумо агар бигирем, майли, я қалиқ кайф кард, Эмомалӣ таваллуд шид. Баъд хай бигирениш, агани чӣ намебироем, против ш гап намезанем. Ҳама иҷода ноид мекунен, мегардем. Чӣ ба савол барои шумо? Чӣ қа ноид мекунед? Чӣ ба қа ноид кардана дӯст медоред? Сабаб чи аст қа ноид мекунед? Хе бира ку адели Кулоб бидро, бира адели Хуҷанд бидро, бира адели милисахонао бидро, бира Бадахшон, любой милисахона бидро, чандта лақай кор мекунад, чандта тоҷик кор мекунад? Ҳамаш тоҷиканд, ҳама тоҷиканд. Як дута лақайам рафта хича тоҷик карда омада кор кардизде, ӯ ҳам тоҷик шидаги. Проблема дар чи аст? Ё ки ҳаминам таърих кунем, битем ки Эмомалӣ қалиқ буд, Саймумин, Рамазон Раҳим, ино лақай буданд, ино ҳукмронӣ карданд. Хай, ино чор кас лақай буданд, майли, қалиқ буданд, она шо бара мондагӣ 9 миллиони дигар ё чиянд? Ё ҳама лақаянд, ё шумо чорта тоҷик дар байни лақайҳо ғалтида мондагиен? Чӣ хеле шидагӣ аст? Дар байни қалиқ лақай шумо чор тоҷик ғалтидагиен, 10 миллион тоҷик гуфта даъво дорем. Кани 10 миллион тоҷик? Хезе революция кунем. Чӣ ноид мекунем? Ё тамоми тоҷик кардагӣ кора дар калаи ду лақайз мезаненаш, мамури дасти дига дар калаи ду лақай шапидан бигирен. Оле мисли ҳамон рӯбо қати хирс ҷура мешаванд. Хирс бечора охота мекуна, мегира, меёра, ба ҷо мекуна, рӯбо медизда, мехӯраш, баъд пеши қозӣ мебаранаш. Рӯбо шикамаш сер, хирс бечора гишна, ховуш мебара. Рӯбо ай кунуш биромадагӣ руғана дар куни хирс мешака, мега: «Ина хурдааст, ина ай кунош руғануш биромадеста». Ҳамтари кадесте нози. Ё мегӯянд ки дар як замоне, як анекдот дига аст. Ҳози ҳамин анекдот как раз ҳамин тоҷикои мо, ки имрӯза ҳамин жалб мекунанд ку, ҳамида туғрӣ омадеста, как раз туғрӣ омадеста. Шоҳ мега ки ман духтарма мехоҳам дар шавҳар битам. Шоҳи ҳайвоно яке мега: «Як шарт дорам, ман бояд чақонтарин инсон дар шавҳар да битам духтарма. Ҳамин кадоме ки тез бирава, ҳамуда бояд шавҳар да битам духтарма». Ҳама ҳайвоно ҷамъ мешаванд, канам меоя ҳамуҷа. Канам бечора мея. Ӯ канара скорость ша медонӣ ку, майда майда раҳ мегарда, о пушти говода мечаспа куам тари. Ҳамун канам бечора меоя, майда майда дар старт қатор мешава, не ки бари руба дар рост мешава. Руба тез медава, бари руба дар рост мешава, рашоти тай думи рубара мегира. Ҳами як, ду, се мега, думи руба да мечаспа. Ҳами скорость хатӣ мераванд, руба тезтарин скорость хатӣ мерава, дар ҳам марра мерава, мерасад, бефараш даги ҳами кунша мемона. Ина мега: «Ма якм омадум», ама эълон мекунам: «Руба якм омад». Канай тай куни руба мега: «Бихев, на то барам дар болои ма шиштӣ». Кана мега ки ма якм омада будум, руба омад, она дар болои ма шишт, мега, надид мара. Ҳозир шумо ҳамун кори чира кардестен да, ҳамун канара. Ҳар проблема шава, мегӯен: «Мо ягон гуноҳ надорем, мо якам чира буд кардем, не ки ҳамин руба дар болои мо шишт». Ака, мо ҳамун қалиқ дигар руба шидему, шумо кана. Маррада ки мо ҳам якм бирасем, дар тай кун ба ҷо мешавем, мегӯем ки не, мо якм омадагием. Биёед, ҳамин масъаларо конкретно ҳамин точка бимонем. Шумо чӣ проблемаи қадар дар ҳамин туркнаҷоти қалиқи дигар лақаи дар дигар дорем? Чӣ проблема дорем ҳамида реально? Чӣ проблема дорем? Чӣ бадӣ диден? Нами худтон бобо табимон, бобо калон табимон, чӣ бадӣ дидӣ? Беҳтарин авқотое ки дар Душанбе ресторан, кафе ва ғайраҳо буд, киё мекарданд? Турк наҷото, уйғуро. Ҳамаша заден, сир карден. Марҳамат, ҳозир чӣ дорем? Чӣ авқот дорем? Кадом столови Душанбе надорой? Тухми сосиска, тухми сосиска. Хайрият, ҳами тухми сосискаро пухта метонем. Тухми сосиска дорем, тухми сосиска дорем, тухми сосиска дорем, дига ҳичи нест. Як рӯз рафтам дар Душанбе, гуфтам: а бача, шумо дорем беғарзаи тухми сосиска ягон чизи дига? Саҳар хати мерай, чӣ дорӣ? Ягон столови, ягон чойхона медорӣ, тухми сосиска дорем. Обед да мерай, чӣ дорӣ? Тухми сосиска дорем. Бега мерай, чӣ дорӣ? Тухми сосиска дорем. Беҳтарин ресторанҳоро месохтанд, беҳтарин тиҷоро буданд. Куҷо карден? Ҳамаша заден, сир карден. Ина марҳамат, бигирен. Оз Душанбе да меҳмон бия, авқот намеёбӣ, дар пешиш монӣ. Ӯ мардако мекарданд, ӯ мардако касбҳошо намебуд. Ку карден? Ози инамора сир карден, чӣ кор карден? Ози қалғо беҳтарин инсоное буданд, ки баротон шир, қатиқ, қаймоқ, гӯшт дамардагӣ мекарданд, зиндагитон гулворӣ буд. Заден, заминои қалғоро гирифтен. Ози гӯшт дорен? Шир дорен? Маска, қаймоқ дорен? Ози кефир дорен дар хонатон? Кӣ таъмин мекард ин чизора? Қалғо таъмин мекарданд. Заден, гирифтен заминоша. Хоҷагӣ деҳқонӣ Маҳамадсаид, хоҷагӣ деҳқонӣ, гуфти ҳам гапҳои наи хоҷагӣ деҳқонию наву хоҷагӣ деҳқонӣ наи. Бигирину хоҷагӣ деҳқонитон чӣ ба таъмин накарда истодааст? Чӣ ба шири қаймоқтон нест дар хоҷагӣ деҳқонитон? Чӣ ба маска нест? Чӣ ба гӯшт нест? Ай гӯшт хӯрдан да заҳр бихарӣ, бимбирӣ, мурдана арзонтар меғалта дар Тоҷикистон. Гӯшта дар реклама дидестан, озӣ дар телевизор кӯдако баъзеош фуромӯш кардагиян маззаи гӯшта. Чӣ ба ина имрӯз нест? Сабаб ки қалғоро заден, гирифтен, баднавсӣ карда. Марҳамат, чӣ ба хитон накардестен гӯсфанд? Чӣ ба хитон шири, қатиқи, қаймоқ, гову фермо накардестен? Ҳамаи ферморо кӣ мекард то ҳамин рӯза? Қалиқ лақай мекард. Бира, марҳамат, тамоми фермаро бибин: коргараш, деҳқонаш, дояркаш киё мекарданд? Ҳамаша қалиқ лақаё мекарданд то имрӯза. Омаден, заден, гирифтенш. Марҳамат, биги куна шир бихы, биё биха ки шира ма бибинам, биги қатиқи, қаймоқ бихы. Ё ти ягон бадӣ дидӣ аз ино? Ё қатити ҷанги ҷанҷол кардан, ё даъво дар сиёсат кардан то имрӯза? Беҳтарин колхозро сохтанд, беҳтарин колхозу совхозоро сохтанд. Ҳами советскира, ҳами мардуми советский биброен, ай ҳамо поён лави советский сар кааги то Кангирта, то Данғараву Ғарғарара, Пушин, Лавак, тамоми ангурбоғ, ки унам ангурора мекард? Қалғо мекарданд, лақаи қалғо мекарданд. Я тоҷик мекардам ура то инами рӯза. Ай советский то Ғарғараву Данғараву Пушину Лавак, и тараф ҳама ангурбоғ буд. Кӣ мекард унамо ангурора? Кӣ кор мекард? Қалғо кор мекарданд. Қалғо мезаден варенира, гуфти ҳаму гапо. Гирифтен заминора, ку ангур? Куҷо карден ангурора? Дазиден, ҳезимш карден, заденш алов. То занои қалғо қайчӣ мекарданд, биромада дар совхоз. Момои мо, холои мо, духтарош қатӣ ҳама занако дар совхоз кор мекарданд, ангур қайчӣ мекарданд. Мекарден шумо? Хая тадитама қасам намехӯрам. Бале, бидан, амҷа зиндагӣ мекардагӣ минтақада тоҷико будан, меомаданд, кор мекарданд, қатори холои мо, очои мо кор мекарданд. Мондагит киҷо даен? Кани ина ҳози гирифтенаш, киҷо карден совхозора, киҷо карден? Ё фермо, ӯ қадар фермое буд, саҳар, обед, бега малакавозо қати шир мекашиданд. Кани широ накарден? Киҷо карден ӯ фермора? Ина гирифтенш ай дасти қалағо, гирифтен ай дасти лақаё. Ё Ҷорубқилу тараф боло, ман медонистагӣ ҷо ма гуфтестам, нав тараф боло, Ҷайралӣ нав тараф лақаё чанқа мол доштанд, чанқа фермо доштанд лақаё. Гирифтениш накарден инози. Бенами каҷ бишиву ростша гапза, то имрӯз зиндагӣ ки шоколад ворӣ мекардӣ, меҳнати қалиға лақай буд. Ина дар дастат гирифтӣ, бихаки бибинамад. Бихы. Биги бихы, шир бихы, қатиқ бихы, қаймоқ бихы, мураббо бихы, асал бихы. Бихаки бибинамад. Бародарам, нанол. Кадоми дар замонаш ҷанг кардааст, замони ҷанг буд, майдони ҷанг буд. Ду боксёрам дар майдон мебурояд, яташ тоҷик, яташ як американец боша, мезананд якдигариша. Ӯ майдон ҳамун хел омода шудагӣ аст барои задан. Замони Амир Темур, замони дигариш, замони ҷанг буд. Мезаданд. Проблема дар Амир Темуру проблема дар дигар набуд. Проблема дар Бобод буд, гирехт. Бобод проблема дошт, гирехт. Чӣ ба Амир Темур зад, Бобод назад? Савол. Ин савол Амир Темур да не, Бобод дабте. Телефон ки дар дорамади Бобод, ё ягон кас дига мурда бошад, коғаз да бинавис письмо дар мон роиш ки бугӯ ки амира бар бобои ма дабте, чӣ ба гирехт? Дар вақти Амир Темур омад ҷанг кини, чӣ ба гирехт? Ё ки вақти урус омад, чӣ ба Иброҳимбек дар майдон мурд, бобои то Покистони Ҳиндистона гирехт рафт. То ҳозира наберош бешаҳрвандӣ ягон на Покистону на Ҳиндистон доранд, на Афғонистон доранд. Наберои унаму гирехта рафтагиё. Благодаряку гирехтан. Барои гирехтани бобошон. То имрӯз дар Покистон як қабила шидаги шаҳрвандӣ надоранд, дар ҷоя Покистон дар як ҷоя қабила шидаги шаҳрвандӣ надоранд, ҳеҷ ҷовора қабул кардагӣ нест. Гаштиам бечоро, наберошам сарсону саргардон. То имрӯз наму айдаку мисли Амур, мисли наму Иброҳимбек дар ҳам майдон мемурданд, ҳоли не қадар наберош сарсон саргардон намешид. Оддитарин чиз. Ине қадар наслҳо аз онҳо ба дунё омадагӣ то ҳозира сарсон саргардонанд. Мо фақат барои садақа ҷамъкунӣ ҳунар дорем. Садақа ҷамъкунӣ, садақа ҷамъ. Амир Темур гунагора, пас арабам гунагора, ки ҷо тута агар ин қадар араба гуфтиам гапо дар хоки пош мембрӣ. Пас ӯ ҳам гунагор аст. Амир Темур гирифт, арабам гирифтаги айтра. Вақти арабам омаданда фурӯхтагиен, амо зидди араб биромадагиёра худотон киштагиен, худотон фурӯхтагишен дар арабо ва момотона ғанимат додагиен. Ин чиза қабул кунед. Барои ҳамо ҳамватанам, қурбони чашмочам, ӯ чизе ки мо зиндагӣ дорем дар як ватан, ин ватанам аз қалиқ аст, ҳам аз тоҷик. Ӯ фарқ надорад, номаш Тоҷикистон аст, номаш Ҳиндистон аст, номаш Покистон аст. Чени ту, ман дар ҳамин ватан барои обрӯи ватан, обрӯи ма аст. Яъне ки ман намқадар бигем ки хидма эҳсос мекунам. Ва ҳар як қалиқе ки, ҳар як хештабор шиносе ки ман дорам, ҳар якташ нами эҳсоса дорад. Обрӯи ватан обрӯи ӯ аст, барои ки ӯ шаҳрванди иними ватан аст. В отличие аз қалиқо, Россияда гражданство гирифтагиё та бира ҳисоб ки чанд қа тоҷик гражданство гирифтагӣ аст, чанд қа қалиқ гражданство гирифтагӣ аст. Доштан шансе ки қалиқоам бираванд бигиранд гражданство, не ки гирифтагӣ нестанд. В отличие аз тоҷик ки аз дигар ҷо аст, мардами Бадахшона бибин. Шансе доштан мардуми Бадахшон гражданини Россияра бигиранд. Ҳамоам якчанд таш гирифтагӣ аст, ҳамаш гирифтагӣ нест. Шансе доштан бигиранд, не ки нагирифтанд. Инаира мегӯянд ватандӯстӣ. Манам шанс доштам ва имрӯз шансе дорам ки паспорти аврупоӣ бигирам. Не ки ман то имрӯза оли гирифтагӣ нестам, ман ба паспорти тоҷиким гаштам. Танҳо иқомаи временӣ дорам, яъне паноҳандагӣ. Фаҳмида истодӣ? Оли документора бирорум партомад, гуфти ҳамун гапо. 99% тоҷик даводави гражданство дорад. Ма просто паноҳандагиша дорам. Халос. Неқа папка ҷамъ карда гражданство гирифтистам. Так что, бародарам, предатель қалиқ лақай нест, худати предатель. Худта ислоҳ кӣ, худта ислоҳ кӣ. Дигаш соз мешавад. Ҳеҷ вақт ноид накӣ. Проблема дар сари ку имрӯза зиндагита дар сари Амур Темур набин. Имрӯза зиндагита дар сари ӯ нав гузаштагӣ Иброҳимбека дигар чӣ набин. Бомӯз таърихошона, чӣ кор кардагиян ӯ. Баъд бихе гап зад. Ту омадани Амур Темура дар минтақат бибин, чӣ доштӣ. Таърихта нигоҳ кӣ. Оғил надоштӣ. Зиндагит оғил набуд. Самарқанду Бухороро таку обод кардаги Амур Темур обод кардаги. Як бор қафота бигард, нигоҳ кӣ. Сохтаги чизои Амир Темура бира дар Бухоро бибин, чиҳо сохтагия. Так что, родной, дар зиндагит ку ошибкаи худ аст. Доимо подножка мехӯрӣ. Фаҳмидӣ? Ҷанг буд, задай. Қабулш кира. Пойдодагӣ тамом. Проблема имрӯз Эмомалиай, на Амир Темурай, на дигар касай, на Амири Бухороай, на дигар кас. Ӯро замонаш гузашт. Ошибкара дидӣ? Ғуломат карда будӣ, яъне, значит. Ҳозир тура чӣ пеши раҳта гирифтагӣ аст? Чӣ ба ту ғуломӣ? Фардо наберат ҳам мехеза, мега: бобой мара Эмомалӣ ғулом кард, Эмомалӣ турк наҷот буд. Наберат ҳам инами гапа мега. Барои чӣ? Барое ки ту неправильно воспитать шидагӣ. Ту дар майдон бибро, ҷон табте, фардо наберат фахр куна. Мегум ку фарзанди Худораҳматӣ Лангарӣ, Худораҳматӣ Лангарӣ, бобои Сангак, дигар инсону ино фахри ма ҳастанд. Ман реально фахр мекунам қатъиё. Барои чӣ? Барое ки мардои майдон буданд. Фарқ надора, ӯ ҷангай. Минус дошт, плюс дошт, зато майдонӣ буданд. Ман барои майдон будагишон фахр мекунам, ки мардои майдон буданд. Дар комментиш навиштагӣ аст, ки на танҳо моли падар мерос мебошад, балки обрӯи падарам мерос мешавад. Бисёр гапи зур навиштагӣ аст. Бале, як бор ту худ савол бите, дар кӯчаи Москва кӯча руфта гаштай, стройкода барои падар, барои фарзандат кадом обрӯра ту насл мегузорӣ? Обрӯи шикатурчикира, обрӯи кӯчарӯира, обрӯи тоҷик ғулом шидагира, амира насл мегузорӣ? Дар урфият мегӯянд, ки наслхӯри падар мабош, наслбари падар бош. Насли падарта бар, яъне ки падарат кӣ буд, ура бар, ура наслша нах фақат, ё ки айноми ӯ катагӣ накӣ, айноми ӯ таймайтари буд, таймавтари буд, катагӣ накӣ. Худоро шукраш, тамоми ҳамин аҳли авлоди мо ҳам дастатишна одамои бигем ҷойҳои лозимида буданд. Не ки ман наслхӯри ӯ нестам, ман наслбари ӯ ҳастам. Чӣ хеле ки ман фахр мекунам, ки ҳамин хел бобо доштам, бобои Астана мегуфтанд. Ман имрӯз мехоҳам, ки набераи ма, фарзанди ман анаму хел фахр кунад, ки бобои Астанам чӣ хел буд гуфта. Барои ҳамин наслбар бош, ноид накӣ, жалоб накӣ. Ноид кардан кори духтар аст. Духта ноид мекунад, мардак ноид намекунад. Мардак диди, ошибка аст, кад ошибка, ӯ ошибкара ту такрор накӣ. Бобот ошибка кард, отат ошибка кард, такрор нака ошибкара. Имрӯз ту бихе, бро. Имрӯз ту рафти кӯча руфтести, Эмомалӣ кайф кардесте, қатъи аҳли авлод, зану гудакаш, наберош, вертолёт, Бентли, Джентли сувор шидистанд. Проблема дар чи аст? Ту бихе, бихе, бихе пак тогда. Бихе тоҷики, бихе ҷанг, бихе мубориза бар, бихе гап за. Ноид нака, пинҳон наша. Баъди Эмомалӣ мурдан, баъд аз кадом таи санг биромада мора Эмомалӣ Раҳмон ғулом кад гуфта дига мегардӣ тари када. Ноиталӣ набош. Итари инсонҳоро ноиталӣ мегӯянд. Морам дастатиш нагуфти ҳамун гапо задагиян дар вақти замонаш, нобуд мо кардагиян. Моам империяи худмона доштем, задан, нобуд кардан, ҷанг кардагия, империяи форс қатъи ҷанг кардаги аст, империяи дигараш қатъи ҷанг кардаги аст, давр замонашда нобуд кардагиян. Ягон проблема надорам. Мо намегем ки бобой мора форсо задан, мо империяи мора нобуд кардан. Тамом шид. Ноид ка бигардама? Не. Ман фахр мекунам, ки ман то имрӯз номи қалғии хидма обрӯша нарезонда овардестам. На предателӣ кардагим, на пидаразӣ кардагим, на гуфти ҳам гапо як ҳамватан ма фурӯхтагим. Ма достаточно чизе ки аст, любой поворота дастгирӣ карда омадестам. Вале баъзеош мебуранд дар комментария: э, ту агар мардак бошӣ, ту мара ёрдам ки. Ту зани май, ма тура ёрдам мекунам. Ту мардак нестӣ тогда. Ту мардак нестӣ. Ту арӯси, бля, ма тура ёрдам мекунам. Э, ту мард бош ку, э, ту ина биё мора ёрдам ку. Ту зани агани ма тура ёрдам кунам. Ки ту? Чӣ ба ман ёрдам кунам тура? Ман должен ам тура ёрдам карданда? Ё ту должен и мара ёрдам карданда? Як бор ақлта дар ҷош. Мо нами менталитети паст рафтан, менталитети бечора шидан, менталитети намедонам талбинда шидана айсаротон бирорен, менталитети муборизара бигирен. Ғаюр, далел, мурди, мурди онашо бара. Мурди, мурди. Аями зиндагии кӯчарӯӣ мурдагит беҳ нест? Ами зиндагӣ беобрӯ шида то 90 солагита беобрӯ мешавӣ. То 100 сол зиндагӣ кунӣ, агар ҳамин рафторат боша, беобрӯ зиндагӣ мекунӣ. Бообрӯ бимбир. Як касам бига, ки на мардак дар майдон биромад, Эмомалӣ киштиша мера. Бимбир, бообрӯ бимбир. Нахрен дар кори 80 соли умрат, ки кӯча мерӯй, арроба мекашӣ. И нахуи умр туда дар кор аст. Фардо набирад, аз ту фахр карда метавона: о, худораҳматӣ, боби ма ку 80 сол арроба кашидагия, гуфта фахр мекуна. Ай ту бароям мегӯян, ки ям мусфед дар кӯдакиш мурдааст. Ҳама ҳайрон шид, гуфт: ни хрена себе, дар кӯдакиш мурда боша, чӣ хел мусафед шид? Охи, гуфт, нахрен у беномус буд, ҳеҷ када дар кор набуд. Ҳам кӯдакиш ӯ мурда буд, просто хакм калон шида мусфед шид, халос. Ранги ҳамун шидестен, я мусфед дар кӯдакиш мурда буд, шумо ҳам тари шидестен. Ё бихе дар майдон хита бикаш, ҷон бите, то ки барои насл та як ном бимон, ё ки ноид нака. Мораи задан, мангол зад, муғул зад, татар зад, урус зад, араб зад, хитоӣ зад, дигариш зад. Имрӯза ҳоле ки духтарои тоҷика диди, хитоиё қати чӣ кор кардестанд? Бе ҷанги ҷанҷол гирифта истоданд, пул қати фурӯхтестем хидмо хидмона. Марҳамат, мард ҳастӣ, ба фардо бубуроноид, ки хитоиҳо мора гирифтане доде, вой вой дод, гуфта бо наберод бо гиря куна. И чизда бароям, ҳамватанам, кадомит ҳастӣ, ноид накун. Таърих барои чи аст? История мегӯянд ку. История барои ӯ аст, ки аз хатогиҳот биомӯз. Шумо намеомӯзед, проблема дар шумо аст, проблема дар дигар кас нест. Проблема на дар монголай, на дар моғул аст, на дар дигар кас. Проблема дар шумо аст. Аз хатогиҳотон намеомӯзед. Боботон ноид карда буд, ототон ноид кард, имрӯз шумо ҳам ноид кардастед ва фарзандотам ноид мекунад, наберотам ноид мекунад. Халос, ноид накун, аз хатогит биомӯз. Таърих барои анамо дар кор аст. Набошад, таърих дар кор нест. Мебинӣ хатогира ва меомӯзӣ. Шумо бошад, то имрӯза ноид мекунед. Зинда бош, ҳамватанам. Роиш ки ба худо раҳматӣ бобо таку бобо калонта. Дар комментария менависа, ки дар коммент ки мега, бача рост мега. Мо гуз дода будем дар вақташ Амир Темур омаданда. Мо гуз додем урус омаданда. Мо гуз додем араб омаданда. Мо ҳеҷ чи худмона дифоъ кардагӣ нестем. Мо ягон маданиятмона дифоъ кардагӣ нестем. Ҳамо гирифтан моро, хайрият ки маданиятмона нобуд накардан, бо маданиятмона рушд додан. Ина овардан киртаи атласмон, киртаи чакан, либоси миллӣ, авқотҳои миллӣ, фарҳанг, маданияти миллии моро ҳаму туркҳо ҳам бошанд, туркнаҷотҳо ҳам бошанд, ҳамо ҳимоя кардан, рушд кардан, овардан моро. Аммо боша гуз додем, гуфтаам комментарияда менависа. Арвои худорамадӣ бобид менависа, ки мо гуз додагием аҷа гуфта. Натури гирехтагия. Беғайратияй бобомон гузаштагӣ астан, бобои гирехтагиёмон. Так что ҳолиам шумо хуб ку ам бобои мондагӣ дар ҳамҷа таваллуд шидагӣ. Сарошонро хам кардан, я хеле таваккалаш ба худо. Намедонед? Яки чӣ ба имрӯз ай Иброҳимбек насл мондагӣ нест ё ки ай дигар касо? Сабаб медонӣ? Сабаб ӯ мурдан. Ӯро номшон насл аст. Ӯро ҳайкалошона бояд бимонед. Ӯро эҳтиром кунед. Мегӯянд ки марда марде ки нарай ку нар, ӯра миллаташ муҳим нест, ӯра эҳтиромаш воҷиб ай дар ту. Бояд эҳтиром кунӣ, мурдаи ӯра эҳтиром кунӣ. Барои чӣ? Барое ки нар буд, нар дар ҷанг буд. Мисли Аҳмадшоҳи Масъуд мурд, таслим шидагӣ нест. Унаи инсонҳо нар буданд. Намедонед? Шумо ҳам мисли анамо нар бишен аввал як бор, ӯ кӯчаҳои ӯро бигзарен, баъд дар бораи миллат ё ки намедонам моро зад, моро кишт, моро ғорат карду, лашкари фалонӣ буду, лашкари наӣ буду, лашкари унаво буду. Пас шумо лашкари худтонро ташкил кунед. Чӣ ба намекунед ташкил? Савол. Зинда бош, ватанам. Мо аз як ватанем. Мо набояд имрӯз проблемаи ватан мондагӣ, мо манғуту монголу туркнаҷоту фалониву кулобиву помириву хуҷандиву яъне ки кора карда бигардем. Баъзан ҳолат мегӯянд даҳани инсон душмани худ чи аст. Зинда бош, ҳамватанам, саломат бош. Мо як ватан дорем, бояд як ҷоя бисозем ира. Ҳар ка курпаро тарафи худаш бикаша, ку курпа медара. Агар и ватана мо ҳар ка тарафи худмон бикашем, бидонем ки ҳар рӯз не ҳар рӯз и ватанам медара. Фаҳмидед? Зиндагитон эҳтиёт кунед, хубай. Ба ҳар ҳол.